сада чун идҳои наврӯзу меҳргон аз ҷашнҳои басо қадимии мардуми орёнажод буда дар аҳди қадим хеле пуршукӯҳ бо шодию сурур оташфурӯзию гулханфурӯзӣ рақсу тарона ва оростони хони пурнозу неъмат ҷашн гирифта мешудааст. таҷлили ин ҷашни аҷдодӣ имкон медиҳад ки ҳуввияти миллӣ қавитар гардида насли имрӯз аз анъанаҳои неки ниёгон бархурдор гардад. агар шуду ба ихтироъ ё ки ба рӯзи кашфи оташ агар шуду ҷашни сада иртибот гирифта бошад агар пас маълум мешавад ки вай ҳанӯз пеш аз он ки дар ҷамоаи ибтидоӣ мардум ба кишоварзиву домдорӣ чорводорӣ машғул шаванд аввалтар аз ин онҳо оташро кашф карда буданд. ҷумҳурии тоҷикистон баъди ба даст овардани истиқлолияти комили давлатӣ барои эҳёи расму оинҳои миллӣ аз ҷумла сада марҳилаи тозаеро касб намуд. дар тоҷикистон як қатор суннатҳо аз ҷашнҳои миллӣ эҳё гарданд ки онҳо садсолаҳо аз назари халқ дур буданд. таҷлили баъзеашон манъ гарда буд ва қисми дигарашон ба гӯшаи фаромӯшӣ рафта танҳо дар хотираи таърихиву фарҳангии халқамон боқӣ монда буданду халос. хушбахтона имрӯз бо ташаббусҳои неки ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ҳамаи ҷашнҳои таърихии халқи тоҷик дубора эҳё гардиданд. ба андешаи мутахассисони соҳаи фарҳанг ҷашни сада чун идҳои наврӯзу меҳргон яке аз ҷашнҳои басо қадимии аҷдодон буда дар аҳди қадим хеле мутантану пуршукӯҳ бо шодию сурур оташфурӯзиву гулханфурӯзиҳо рақсу тарона ва оростони хони пурнозу неъмат ҷашн гирифта мешудааст. сада омодагӣ ба кишту кори баҳорист. дар ин ҳангом техника таъмир гардида ба мавсим тайёр карда мешавад. дар анборҳо маводи сӯзишворӣ нуриҳои минералию органикӣ захира мегарданд. яхобмонии баъзе қитъаҳои замин бароҳ монда мешавад. хулоса дар сада деҳқонон ба такопу даромада ба фасли баҳор пурра омодагӣ мегиранд. аслан ҷашни сада ин ҷашни кишоварзон аст, ҷашни деҳқонон аст, ҷашни фаҳлавиён аст. деҳқонон ба хотири он ки бибинед вақте ки зимистон охир мешавад кор шурӯъ мешавад дар саҳро. ёдрас мешавем ки таи солҳои охир дар гӯшаву канори мамлакат иди сада бо шукӯҳу шаомати хос ҷашн гирифта мешавад. дар ин ҷашн намоиши идона барпо гардида ба тамошои сокинон ҳама гуна олоти кории кишоварзӣ хони пурнозу неъмат ҳунарҳои мардумӣ ва аз ҳизби хоҷагиҳои ниҳолпарвару тухмипарвар намоиш ва фурӯши ниҳолҳои мевадиҳандаву сӯяфкан кӯчати гулу бутаҳои ҳамешасабзи ороишӣ ва тухмиҳои баландсифат техника мошиналоти муосири кишоварзӣ испори корӣ ва дигар маҳсулоте ки ҷашни садаро ифода мекунанд гузошта мешаванд. ҳангоми доир гардидани чунин ҷашнҳо дар симои ҳар як иштирокчӣ як дилгармӣ ва садоқати беандоза нисбат ба фазои осуда ва сулҳу суботи давлати азизамон ҳувайдо мегардад ки барои сокинони баъзе аз давлатҳо орзуест ногуфтанӣ. маъруди зикр аст ки на танҳо эҳёи дубора ин ҷашнҳо балки тамоми иқдомҳои пешгирифтаи ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ба сӯи саодат аст. дар шароити бархурди тамаддунҳо давлатҳои абарқудрат кӯшиш мекунанд ки бар давлатҳои хурд нуфузи фарҳангӣ пайдо кунанд зеро ин ҳодисаи табиии таърихӣ аст. ин давлатҳо фарҳангҳои суннатиро тан карда мехоҳанд бо фарҳанги ба истилоҳ ҳамагунӣ ки дар кишварҳои ғарб нуфуз дорад пахш кунанд. пас бояд фарҳанги гузаштагонамонро ҳифз кунем наҷот диҳем ва нагузорем ки одату суннатҳои мо аз байн раванд. боиси хурсандӣ аст ки давлати миллии мо барои эҳё ва таҷдиди суннатҳои қадимӣ аз ҷумла наврӯзу меҳргон ва сада иқдомҳо мекунад. иброҳими неъмат, мирзоёзода саъдӣ, ҷаҳоннамо.